рушди технологияи рақамӣ дар шароити муосир ва равандҳои он имрӯз дар мадди назар буда коршиносону таҳлилгарон хосан мутахассисони соҳавӣ афзалияти онро бо дурнамо баррасӣ менамоянд. Инак дар кори ҳамоиш бо иштироки роҳбарияти донишгоҳ ва омӯзгорону роҳбарони як қатор корхонаҳои давлатӣ яке аз марҳилаҳои муосири раванди самаранок муҳокима гардид. Дар ин замина иқтисоди рақамӣ ва сармояи инсонӣ чун муҳаррики пуриқтидор асоси пешрафти инноватсия ва технологияҳои нав унвон карда шуд. Дар ин раванд бо истифодаи имконот майли ҷавонон бештар ба илмомӯзӣ, татбиқи лоиҳаҳои инноватсионӣ ва таҳқиқи масъалаҳои иқтисодии рақамӣ сафарбар карда мешавад. ҳадаф аз баргузории ин конференсия дар он аст ки имрӯз ҷаҳоне ки мо имрӯз дар он фаъолият дорем зери таъсири технология рақамикунонӣ тамоми фаъолиятҳои соҳаҳои фаъолияти хоҷагии халқ ба роҳ монда шуда истодааст. Имрӯз мо эҳсос намуда истодем ки ҷаҳони рақамӣ фаъолияти ҳамчун инсони рақамӣ ва рақамикунонии тамоми соҳаҳоро мо эҳсос карда истодаем. ҷумҳурии Тоҷикистон рушди иқтисодиёти рақамиро бо татбиқи технологияҳои ахборӣ идома намуда, аз ҷумла роҳҳои тадбири бехатарии онро низ коркард намудааст. Дар кори ҳамоиш тариқи онлайн меҳмонон аз Федератсияи Русия ва Қазоқистон вобаста ба ҳамоиш назару андешаҳои ҷолиб баён намуданд. Вобаста ба таҷрибаи кишварҳои мутараққӣ ва бо такя бар арзишҳои ахлоқию маънавии хеш, имрӯз ҷомеаи кишварро зарур аст сари масъалаи истифодаи дурусти оқилонаи интернет ва рушди иқтисоди рақамиро омӯзиш намоянд. Тоҷикистон ҳамчун субъекти комилҳуқуқи иқтисоди ҷаҳонӣ ба ин равандҳо ташаккули бахшҳои иқтисодиёти иттилоотӣ аз ҷумла иқтисоди рақамӣ шомил аст. Бояд гуфт ки барои тақвият додани иқтисоди рақамӣ дар дохили кишвар тадбирҳои муосир амалӣ гардида натиҷаҳо бо дурнамо баррасӣ мегарданд.